Мисоли 67 ифодаро содда кунем. Чӣ ки мебинед се ифода доштааст бо ҳарфҳо ва ададҳо. Мо инро барои содда кардан, инҳо ки каср ҳастанд, махраҷҳои аввал бояд баробар кунем. Ба махраҷҳо нигоҳ кунем. Ин с аст, 9 с, яъне 9 зарби аз зарби с, инаш бошад 9 аст. Ва мебинем ки махраҷи умумӣ 9 с аст. Яъне ба якумаш чӣ намерасад? 9 намерасад. Ва ба дуюмаш, ба сеюмаш с ва ба дуюмаш 1 метавонем ки махраҷи умумӣ аст. Биёед акнун махраҷҳоро баробар кунем, яъне 9 ба 9 зарб мекунем, ин 81 квадрат мешавад. Касри махраҷаш 9 с. Биёед аввал ҷудо менависам. Минуси 81 квадрат ҷамъи с квадрат ки ба ин 1 додем, ягон чиз иваз намешавад дар махраҷи он 9 с мешавад. ҷамъи с-ро акнун ба ҳар ду ифода зарб мекунем. Ин с квадрат минуси 81 с мешавад тақсими 9 с. Акнун ки махраҷҳо якхел ҳастанд, мо онҳоро дар як махраҷи умумӣ навишта метавонем, яъне 9 с мешавад. Акнун биёед нависем 81 квадрат. Пас аз навиштан диққат кунед, дар инҷо минус аст. Ин минус ҳамаи ишораҳои касри дуюмро таъсир мекунад. Яъне 81 квадрат дар инҷо мусбат аст, минус манфӣ мешавад. Минуси 81 квадрат мешавад. Ва инҷа плюс с квадрат, инам минуси с квадрат мешавад. Дар сеюмаш плюс аст, плюс ягон таъсир намекунад. Чӣ хеле ки ҳастанд дар касри сеюм, суратҳо ҳамон навишта мешаванд. ҷамъи с квадрат минуси 81 с. Акнун биёед суратро кор кунем. Ин чӣ мешавад? 81 квадрат 81 инҳо ихтисор мешаванд. с квадрат инҳо ҳам ихтисор мешаванд. Дар охир чӣ мемонад? Минуси 81 с ба тақсими 9 с. Дар инҷо боз мебинем ацҳо мераванд. Минуси 81 тақсими 9 мемонад. Минуси 81 тақсими 9 ин ба минуси 9 баробар аст. ҷавоби мо а мешавад. Мисоли 68 бинем махраҷи умумӣ. Мисоли ҳамчунин мисоли 67 буд. Ба якумаш махраҷи умумӣ 8mn мебошад. Ба якумаш n медиҳем ва ба сеюмаш 8m медиҳем. Ва акнун махраҷҳоро баробар мекунем. Якум ифодаро, якум касрро бо n зарб мекунем. Ин мешавад 64mn минуси n квадрат. Касри умумӣ 8mn. Минуси ба сеюмаш ягон чиз наметиҳем, 1 метиҳем. 64m квадрат минуси n квадрат. Касри 8mn. ҷамъи 64m квадрат тақсими 8mn. Акнун ки махраҷҳо баробар ҳастанд, мо он касрҳои якҷоя карда метавонем. Як касри умумӣ нависем 8mn. Якум касрро сураташро менависем 64mn минуси n квадрат. Дар инҷо боз диққат мекунем, дар касри дуюм мо инҷа минус пеш дорем. Ин ба ишораи дуюм, сурати дуюм каср таъсир мекунад. Яъне минуси 64m квадрат плюси n квадрат ҷамъи 64m квадрат. Вақте ки мо плюс дорем, ягон чиз таъсир намекунад. Акнун суратҳоро содда мекунем. мебинем баъзе ифодаҳо ихтисор мешавад. n квадрат бо n квадрат меравад. 64m квадрат бо ин меравад ва боқимондаҳо ин чӣ ҳастанд? 64mn тақсими 8mn. Аз инҷо боз мебинем ки mnҳо мераванд ва дар охир 64 тақсими 8 мемонад. Ва 64 тақсими 8 ин ба 8 баробар аст. мисоли 69 боз махраҷҳоро бояд баробар кунем. Махраҷи умумӣ 6xy. Ба дуюм ифода мо 6x медиҳем ва ба сеюм ифода мо y медиҳем. Акнун менависем, яъне ба якумаш 1. 36x квадрат минуси y квадрат тақсими 6xy. Инҷо квадрат аст. Минуси 36x квадрат тақсими 6xy. Минуси 36xy минуси y квадрат тақсими 6xy. Акнун ки махраҷҳо баробар ҳастанд, дар як каср навишта метавонем 6xy. Якум ифода 36x квадрат минуси y квадрат минуси 36x квадрат. Акнун минус таъсир мекунад. диққат бояд кунем ба сурати сеюм ифода. Ин мешавад минуси 36xy ҷамъи y квадрат. Акнун биёед суратҳоро содда кунем. баъзе ифодаҳо якдигарро ихтисор мекунанд. 36x квадрат қати ин меравад. y квадрат бо минуси y квадрат мемонад. чӣ боқӣ мемонад? минуси 36xy тақсими 6xy ва ин ба минус 6 баробар аст.
мисоли 70 аввал бояд даруни қавсҳоро кор кунем, баъд онҳоро зарб мекунем. Барои даруни қавсҳо кор кардан бояд махраҷҳоро баробар кунем. Биёин аввал бинависем 5x ҷамъи y ҷамъи 5 тақсими x минуси y. махраҷи умумӣ ба ҳар ду ифода ба якумаш x минуси y медиҳем, ба дуюм ифода x ҷамъи y ва зарб мекунем. ин мешавад 5x минуси 5y тақсими вақте ки мо x минуси y ҷамъ ин x квадрат минуси y квадрат аст. Зарб карда метавонем ду ифодаро. ҷамъи 5x ҷамъи 5y тақсими боз ҳамон чӣ мешавад x квадрат минуси y квадрат. акнун ки махраҷҳо баробар ҳастанд, мо суратҳоро якҷоя карда метавонем. 5x минуси 5y пес касри дуюм плюс аст, ягон ба ифода таъсир намекунад, ҳамон чӣ аст менависем ва махраҷи умуми мо x квадрат минуси y квадрат. ва ин чо ихтисор мешавад, мебинем минуси 5y меравад ва дар охир чӣ мемонад 10x тақсими x квадрат минуси y квадрат. ин даруни қавс шуд. акнун мо бояд зарбро иҷро кунем, яъне якум ифодаи мо 10x тақсими x квадрат минуси y квадрат зарби x квадрат минуси y квадрат тақсими x. акнун ки мо медонем ки вақте мо зарб мекунем ду касро, ин ду ифода якдигарро ихтисор мекунанд ва аз инҷо x ҳам мераванд ва дар охир ба мо 10 мемонад. мисоли 71 боз аввал даруни қавсро иҷро мекунем, онҳоро содда мекунем, пайваст мекунем, якҷоя мекунем. 6 тақсими m минуси n ҷамъи 6 тақсими m ҷамъи n. аввал бояд даруни қавсро иҷро кунем ва якум ифодаро бо m ҷамъи n зарб мекунем, дуюм ифодаро бо m минуси n ва ин баробар мешавад 6m ҷамъи 6n, яъне 6ро бо ҳар дуи mn бояд зарб кунам ва вақте m ҷамъи m зарби m минуси n, ин ҳам вақт m квадрат минуси m квадрат мешавад. ҷамъи 6m минуси 6n тақсими m квадрат минуси n квадрат мешавад. ва агар мо инро махраҷҳо ки баробар ҳастанд, акнун суратҳоро мо якҷоя карда метавонем. 6m ҷамъи 6n ҷамъи 6m минуси 6n тақсими m квадрат минуси n квадрат. ва аз инҷо монда метавонем ки баъзи ифода ихтисор мешавад, ҳамчун 6n ва чӣ мемонад 12m тақсими m квадрат минуси n квадрат. акнун мо якум ифода додашуда тақсим бояд кунем 36m тақсими m квадрат минуси n квадрат тақсими 12m тақсими m квадрат минуси n квадрат. вақте касри тақсимо аст, дуюм кас ҷои сурат ва махраҷ иваз мешавад, яъне мо бояд иваз кунем ҷои сурат ва махраҷро ва ин мешавад зарб m квадрат минуси n квадрат. махраҷро ба боло менависам, суратро ба поён. акнун боз мисли мисоли 70 ҳар ду ин ифода ихтисор мешавад, m ҳо мераванд 36 тақсими 12 ки он ба 3 баробар аст. мисоли навбати 72 ифодаро содда кунем, бояд аввал даруни қавсро кор кунем. ин чӣ мешавад 4 тақсими a минуси b минуси 4 тақсими a ҷамъи b. ба якум ифода мо махраҷи умумӣ ба ин a ҷамъи b-ро медиҳем, ба дуюм a минуси b-ро ва махраҷҳоро баробар мекунем. чӣ мешавад 4a ҷамъи 4b тақсими a квадрат минуси b квадрат минуси 4a минуси 4b тақсими a квадрат минуси b квадрат. ва акнун махраҷҳоро баробар карда метавонем. чӣ мешавад a квадрат минуси b квадрат 4a ҷамъи 4b. дар инҷо минус ҳаст, бояд диққат кунем аз касри дуюм ва ин ишораи ҳамаи сурати дуюмро таъсир мекунад, яъне минуси 4a мешавад ҷамъи 4b. аз инҷо 4a ҳо ихтисор мешаванд ва чӣ мемонад 8b тақсими a квадрат минуси b квадрат. акнун мо ҳаминро бо касри дуюм тақсим кунем, яъне 8b тақсими a квадрат минуси b квадрат тақсими 2b a квадрат минуси b квадрат. мо медонем ки вақти тақсим аст, сурати дуюм касри дуюм сурат махраҷ ҷошро иваз мекунад. 8b тақсими a квадрат минуси b квадрат зарби a квадрат минуси b квадрат тақсими 2b мешавад. аз инҷо чӣ ки мебинем a квадрат минуси b квадрат ихтисор мешавад, b ҳам ихтисор мешаванд. 8 тақсими 2 ин 4 мемонад. мисоли 73 махраҷи умумӣ дар инҷо нигоҳ кунем, ду каср дошта, бояд инро содда кунем. ба якум ифода мо
махраҷи дуюмро медиҳем, ба дуюмаш махраҷи якумро медиҳем ва ин чӣ мешавад? Бояд зарб кунем. А минуси б зарби а квадрат минуси б квадрат хати каср ва махраҷи умумӣ чӣ мешавад? А квадрат минуси б квадрат мешавад. ҳатто ин а квадрат минуси б квадрат як букунем. Роҳи осонаш ман дидам, бароям а ҷамъи б зарби аб минуси б квадрат тақсими а минуси б а квадрат минуси б квадрат. бахшиш. акнун ки нигоҳ кунем пес кор кардам, баъзишо ихтисорш шунашам мумкин аст. яъне пес ин саволо якбора озгунарин дароз, лекин кор карда мешавад. лекин пес инро кор кардан роҳи осонро ман ҳозир диққат кардам, пайхас кардам, яъне роҳи осонаш ҳаст. Чи аст? Мо аввал сода кунем касро, баъд ҷамъ карда метавонем. чӣ карда метавонем? А квадрат, яъне айнҷа давом карда мешавад. айнҷо бинем ҳарду ино ихтисор мешаванд. А минуси б ман якум каср. ва аз дуюмаш ҳам агар карда метавонем. хай биёем кунем. аз дуюм касро ман агар сода кунам, биёем дуюм каср чӣ навишта метавонам? А ҷамъи б навишта метавонам. ҳозир ман фақат дуюм касро кор карда истодам. А ҷамъи б ва аз дуюм ифода нигоҳ кунем. б-ро агар аз қавс берунам, дар дуюми қавс а минуси б мемонад. ва дар поён ҳам ин а квадрат минуси чӣ маъно дорад? А минуси б а ҷамъи б маъно дорад. ва аз инҷо инҳо ихтисор мешаванд ва аз дуюм каср фақат б мемонад. яъне дар охир дар дасти мо чӣ мемонад? А минуси б ҷамъи б мемонад. б ва б дигар ихтисор мекунад ва а мемонад. ҷавоби мо а мешавад. лекин пес ҳамин махраҷ додан якбора ҳамин корро карда мешуд, ки ман ҳозир бо роҳи дароз рафтам, лекин дар тестҳо албатта ки мо бояд роҳат кӯтоҳро ёбем. мефаҳм нест? А квадрат биёед якум касрро сода кунем. А квадрат минуси б квадрат тақсими чи аст? А ҷамъи б. а квадрат минуси б квадрат дар асл аз мисолҳои пешина чӣ маъно дорад? А минуси б а ҷамъи б, ё ин ки а ҷамъи зарби а минуси б фарқ надорад. а ҷамъи б аст. аз инҷо ҳарду ифода якдигарро ихтисор мекунанд ва дар охир чӣ мемонад? А минуси б мемонад. дуюм касрро ҳам мо ҳамин навишта метавонем, яъне а б минуси б квадрат якбора карда а минуси б. аз инҷо б-ро агар аз сурат берун гирам, а минуси б дар қавс мемонад. яъне қавсро агар кушодем бо ҳамин а б минуси б квадратро ба даст мегирем. а минуси б аст ва аз инҷо дида метавонем ки фақат б мемонад. баъд яъне кор кунем. махраҷро дода кор карда мешавад, лекин камтар мураккабтар шуданаш мумкин, хато карданам мумкин аст. пес кардан нигоҳ кунем сода кардаам мешавад, ки ба мисоли 74 мумкин ҳамин хеле чи ҳаст нест. биёед 74 аввал бояд тақсимро кор кунем ва бо якс чиро бояд донем. ҳамин дар дуюм каср а квадрат ҷамъи 2а ҷамъи 1 ин асл қавс ба қавсҳо гирифта мешавад. инро мо ҳамчун а ҷамъи 1 зарби а ҷамъи 1 навишта метавонем. ман инҳоро дар дарсҳои дигар модулҳои квадратӣ фаҳмонда будам. агар фаромӯш карда бошед, аз онҷо ҳам боз якбор такрор карда мешавад. биёед акнун тақсимро кунем. ин чӣ мешавад? а минуси 1 а ҷамъи 1. вақте ки тақсим аст ба зарб тавем ва касри дуюм сурат махраҷ ҷош иваз мешавад. яъне ба боло а квадрат ҷамъи 2 а ҷамъи 1 мешавад, ки онро мо ҳамчун ҳозир ки нишон додем навишта метавонем. а ҷамъи 1 а ҷамъи 1 тақсими 1 навишта метавонем. яъне ҷои а квадрат ҷамъи 2 мо ин хел навистем. барои чӣ? барои албатта ки сода кардан. вақте ки зарб аст, аз инҷо ҳарду инҳо ихтисор мешаванд ва дар охир чӣ мемонад? а минуси 1 дар қавс нависем, ҷамъи а боқимондорро нависем, дар поён фақат 1 монд. ва ин ба чӣ баробар аст? а квадрат минуси 1 баробар аст. акнун ки мо тақсимро кор кардем, кори охирон ин якро ҷамъ кардан ба сода шудаи мо а квадрат минуси 1 аз ифодаи якум ҷамъи 1 ба а квадрат баробар аст. мисоли 75 аввал бояд зарбро кор кунем. як ифодаи мураккаб дар қавс зарби 1 тақсими б минуси с. яъне мо инро чӣ навишта метавонем? б квадрат минуси 7б ҷамъи 12 тақсими б минуси с. инро мо ба қавсҳо бояд ҷудо кунем. бо якбор такрор мекунам, ман инро дар модулҳои квадратӣ дарсҳои аввала ба қавсҳо ҷудо кардан фаҳмонда будам. аз онҷо тафтиш карда метавонед, агар фаромӯш карда бошед. ба қавсҳо чӣ хел бояд вай кунем? ду адад бояд ёбем ки зарбашон 12 ҷамъашон минуси 7. ин кадом адад аст? минус 3 ва минуси 4. б минус 3, яъне ман болоро ин тавр навишта метавонам. б минус 3.
و اکنون بینید وقتی قوسور میشن با هم ifade به دست میگیرن. از اینجا هر دو ifade یکدیگر رو اختصار میکنن و چی میموند؟ b مینوس 4 میموند. اکنون ما از b مینوس 4 8 مینوس b رو باید کار کنیم، یعنی بیایم با قدم مثلا b جمع 8 مینوس b رو باید جمع کنم، قوسور رو شویم پس قبل پلوس است باید چی تقسیم نمیکنم چه هست مخیم نویسیم b ها اختصار میشوند در اینجا بینید و مینوس 4 جمع 8 این به 4 برابر است. مثال 76 ifade رو ساده کنین. بیاین اول مخرج عمومی نداده یک بار کار کرده میتونین. اگر کنین مخرج عمومی دین، مخرج عمومی دادن آسان تر است، فرقش نیست. خیلی بینید نیا کنین، بیاین اینو کنین قدم به قدم. 2m کوادرات مینوس 2n کوادرات جمع m جمع n. ما این رو یک بار ساده کرده میتونیم، ما این رو نمیشه میتونیم 2m دو رو از قوس بیرونیم، این چی میشود؟ m جمع n و از اینجا 2m مینوس n m جمع n نوشته میتونیم. ما m کوادرات مینوس n کوادرات رو m جمع n در پایان بود. اکنون اینها اختصار میشن m جمع n m جمع n و در آخر چی میماند؟ 2m مینوس n. اکنون از همین چی جمع باید 2n رو کنم، یعنی 2m مینوس n جمع 2n. قوسور روشن 2m مینوس 2n بود جمع باز 2n. از اینجا 2n ها یکدیگر رو اختصار میکنند و چی میموند؟ 2m میموند. مثال 77 تقسیم 2 کسر است. بیاین نویسیم قدم به قدم چی میشد؟ 6 تقسیم 2a جمع 20 ضرب یک رو بیاین ضرب کنم، جای صورت و مخرج عوض میشد a کوادرات جمع 9a مینوس 10 تقسیم 1 میشد. اکنون ما کسر رو یک جای کرده میتونه پیاز یک جای کردن. بیاین با قوس‌ها جدا کنیم. بیاین a کوادرات جمع 9 مینوس 10 با قوس‌ها جدا کنیم. چه کرده میشد؟ 6 تقسیم در مخرج 6 هم و یک میشد 2 رو قوس گیرم a جمع 10 میموند ضرب. اکنون این بالا ifade a جمع 10 a مینوس 1 کرده میتونم با قوس‌ها جدا کنم یک بار خطی کسر 1 میمونه. اکنون یا کنید در اینجا اختصار شده میتونند، یعنی a جمع 10 a جمع 10 میرود 6 و 2 هم اختصار میشد 3 میموند و در آخر چی میموند؟ 3 a مینوس 1 تقسیم 1 یعنی 3a مینوس 3 میموند. قوس رو کرد شوید 3a مینوس 3 میموند. مثال 78 ifade رو ساده کنین. بیاین یک بار نویسیم. این چیکار میشن؟ 12 یکم کسر رو چی عوض نمیکنیم، با ضرب تبدیل دهیم این رو. دیوم کسر x کوادرات مینوس 5x مینوس 14 تقسیم 1 با قوس ها جدا کنیم. 12 مخرج این 6 رو اگر از قوس بیرون x جمع 2 میموند ضربی. اکنون دو رقم باید بیاریم که ضربشون مینوس 14 جمعشون مینوس 7. این کدام عدد ها؟ مینوس 7 و 2 مینوس 7 و پلوس 2 یعنی x مینوس 7 x پلوس 2 نوشته میتونیم تقسیم 1. از اینجا ما کسر ها رو اختصار کرده میتونیم. x پلوس 2 میرود 12 و 6 اختصار 2 میموند و در آخر ما 2x مینوس 7 داریم. اخراج 1 است. قوس رو بیاریم 2x مینوس 14.